9 файрод мекунам нашод маро қати меброи сусу бо ҳам рӯзи ки қати 9 батл доштам чанд бор мара ҳар гап гуфта ки дарам нахайб қапидай ҳам хеле тема ман хизе 20 нестам ки ба яка қабул кунам 6 ба яка қабул кунам мисол нави ки темош мара задиват как чанд та вайош корош нави ҳам чиза қабул карда натунист. Салом алейкум, брат. Салом алейкум. Короче, хей. Соз рахмат. Там ҷода ҳасти вообще? Хей, ки кор рафти баъд дига тову намехӯри дига? акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед ҳама ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтам бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 24 соат барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Барои харидорӣ намудан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Хати акай шон дига ин пицца да шона атмет мекини мора не қати акай шон нехам то қа пицца рад беди акси чиба шона атмет кай мара накади мақсад сӯзондам ша ох шумо ҳар рӯз мери қати биаҷи хеле ҷо гап дуруғай бачако чӣ хеле ки медонен и репҳафта ва репҳафтара мо васанавид кардем системаи нави сайт хати трекҳои пешина дарид нашидагиам неки сайт дигаре полностью ва и ҳафта якм ҳафтаи баъди барқароршавии сайтай ва бачаҳо бисёрш намефаҳманд чӣ хел лайк монанд чӣ хел регистрация кунанд ва барои ҳамун якм ҷо 300 чанд та лайк хати дуюм ҷо 200 чанд та лайк ай тв ай сиван ай звер буд ва так как сиван намеояд ба сари видеоша звер ҷои сивана мегирад ва ҷои звера макс мегирад ва таблик мекунем ва брат ина ҳозир сута битем пешакӣ ки бо фромӯш накунем ранги видеое ки фамик ина брат 300 сомонӣ репҳафта сеюм ҷо кадоме намедона и репҳафтаи мо якм дуюм сеюм чорум панҷум ҷо дора 500 400 300 200 100 ва пользователо яъне мухлисо шумо дам як шанси зурай медрой лайк мемонӣ ва лайк ҳафта ҳастай ва агар в течение як ҳафта ҳамада бисёр лайк монди 500 сум мегирӣ дуюм ҷо гирифти 400 сеюм ҷо гирифти 300 чорум ҷо гирифти 200 ва панҷум ҷо гирифти 100 сум яъне ҳам реперо мегиранд ҳам мухлисо 3000 сомонӣ ҳар ҳафта дода мешавад ва имрӯз треки чӣ буд раҳо маҳкам мешид намешид яъне маъруф ай таҳти ай ғами дили худаши трека хондагия ё ки ягон гап шидагия амира камтак маҳдуд мекунӣ ва барои чи ҳамин трека хонӣ намешид ягон треки дигар бихонӣ ва имина ҳамун раҳҳоро хонӣ и ай шон гирифтагии корбора шон ҳамин чи вирус шид вирус хонд доктор шид доктор хонд ва и яъне стили шонай чи ай чайда мақсад ака раҳо чанд қашт маҳкам шидага уже 4 моҳ зиёд шида 4 моҳ зиёд шид ман метонистам ки ҳамун нав маҳкам шида буд ҳам вақт бихонам мисол штоб нагам ки дарам нахайб қапидай ҳам хеле тема ну хотя када будам ки ягон ҷои ба ҷоиш нестай мақсад карантин хонда будам треку ана имина нашоти треки раҳо маҳкам намешид и даният хайб набуд ман хостам треки ғарибӣ кардан вале намедонистам чӣ хеле баъдан мада акам сабаб шид ки ҳам идея мада биёя буд ҳами репа бихонам мақсад уҷа рӯз кардагӣ буд ман бачадор шида будам мисол чӣ хеле фикр мекунӣ ки хайб друг ман мешидам ҷои якамда мисол бачадор шидам бачама надидам раҳо маҳкамай барои ҳамин ва бисёри бародарои ғариб ҳам хеле шидагиян барои ҳамин ҳам хеле чон даоҷа наметавонанд омада ва иҷода фарзанддор шудагиян ва бисёри фарзанддоршон синфи як рафтанд яъне ҳам хеле шириниҳои вақти фарзанда намебинам мақсад ина ман худам асоб ина кай ки ҳамин россияда будам 7 солона мисол питерда будагием рафта омадагием ҳамин кай тобистон мешид ку ман просто ҳамин тобистони тоҷикистона ёд мекардам ки барое ки бисёри баъд дӯст медорам ҳамин тобистона рафтаву бозии сурси рафтана ҳамин тобистона ёд мекардам да ба ҳамин калимаи ҳамин нашод темаи тобистонам дрини тоҷикистонда короче куш кардагием дар муред в общем дар уҷа темаи ҳамин нашод фарзанд нашод тобистон нашод мақсад модар нашод донишгоҳ то што хонда натонистам бисёриё хайша намегем в общем ҳам хеле ҳай ҳозир 54 та рейс ҳаст то 13 5 рӯз дига мондай 4 рӯз дига мондай ва бисёри бародаро баргаштан омадан ба мисли акаи худат рӯзи панҷум омад ё чорум дуюм буд ба фикрам ака дуюм омад ва ба фикрам ҳам очат хирсан шид ҳам фарзандош хирсан шид ҳам занаш хирсан шид
خیلی هم هرسیم یا هیچ کار نگی بیای زورایده یکی اومد رو ما نه یکی مرا نیست من اکثر کورسیم کرد که ساعت بیا ایرپورت بگیم رفتم گرفتم شما ما کورسی بدم فهمو نشد وضعیتی رپ در هفته های گذشته که ختم یکی از اعضاش بدی در شومیخ خوش بدی در خیب خوش بدی چی گفتنی؟ برای چی همین کارا کردی؟ برای چی وظیفه رایدر قبول کردی؟ برای چی ترکی خایپر خوندی و در اونجا نمیوکو در 0 گرم بده در رایدر بده در نویک بده سبب در چیه؟ پیش همو رپی خایپر خوندن ما ویدیوش اول کردگی بدم ویدیوش جوی گلز کرده بودم با همونجا گفتم که همین کسی که اگر همین رپ گوش کنه بگه در رایدر داخل دوره ما در کزاتش میکنم که حتی یک کلمه‌اش در رایدر داخل نداره برای که ما را زویر بود در رایدر داخل دوره ما گفته ایستم که مقصد میتونم در کزات کرده که حتی یک کلمه‌اش در رایدر داخل نداره که برای بچه‌ها که درست فهمیدگن داشت من شاید درست فهمیدگی باشین مثال ما در اونجا با گفتگیم که همین چیز در رایدر داخل نداره تا که ما سراز رپ خایپر خوندستم این چیز نیاد داونو بد نو ای سبب که ویزیفی رایدر قبول کردم ترک خایپر میخونم هم خیال میکنه که ما رایدر در دیزایستم برای ما پیش که ویدیو کردم با گفتم که برادر همین چیز رایدر در عموما داخل نداره با گفتم برای لایک موندن هر هفته 1500 سومی در سایت رپ تی جی با 5 نفره که در یک هفته از همه بسیار لایک میمونه داده میشه با جای یکم 500 سومی با جای دوم 400 سومی با جای سوم 300 سومی با جای چهارم 200 سومی و با جای پنجم 100 سومی لایک رو باید در سایت رپ تی جی گذارید یعنی در سایت رپ تی جی خود رو رجیستراسیون میکنید و با ترک در سایت رپ تی جی بوده لایک میگذارید روی خط لایک هفته رو میتوانید در صفحه ترندی سایت رپ تی جی دسترس نمایید همچنین رپرها نیز میتوانند در سایت رپ تی جی هر هفته 1500 سومی کار کنند چطور آنها نیز خود رو در سایت رپ تی جی رجیستراسیون میکنند و در سایت رپ تی جی رپ خود رو داخل میکنند و در مدت یک هفته 5 ترک اصلا بسیار لایک گرفته صاحب 500 400 300 200 و 100 سومی میشود روی خط رپ هفته رو نیز از صفحه ترندی سایت رپ تی جی دسترس کردن ممکن است هر هفته صاحب 3000 سوم رپران و مخلصان رپ تاجیک میشوند با سایت rap.tj باشید در اون ستوریس هم گفتم در افیر هم گفتم در ویدیو گفتم که گوش کنید در ویدیو هم گفتم که رایدر همیشه قبول نکرد من قبول دارم که قبول نکرد او حق داره که قبول نکنه مقصد همه ما و شما میدونیم که وای چه خیلی تالنت داره چه خیلی استاتوس داره پروینه او حق داره که قبول نکنه حق داره که قبول کنه پروست من هم خیلی گفتم که قبول نکنه شو خراشو تو شما من میخواستم باتل کردن گفتم وای نکرد هیچ گپ نداره تام اینم خیلی چیز اتاش من گم پرتنزیا نداره وای تام 0 گرم نویک برای چی بو میگن که نویک ده هست که چی اونجا چی با نویک برای همین خیپوی پسته نیوره شو که یکون خصومت هست نه میشل نویک تماش مرا زدیوات که چند تا وایوش کروش میشل 0 گرم فایرود میکنن نشد تمای ما گام میزنن نشدی تکستی همو باتل گام میزنن تو شما تکستوی وای خوندگیم 0 گرم فایرود میکنن نشد ماریو قطعی بروی سوس با هم روزی که قطعی 0 گرم باتل داشتم چند بار مرا هر گپ گفته که بعدی باتل برو مرا باینی هم گفت ما قطعی باتل میبرم بیا هوزی باتل مثلا هم خیلی گپ گفت نگاه کدا که ما اوزی خواهی پیش همی یا برنامه شده بود زبش نشده بود ویدیو که ما با گپو مای سر گفتم اوز نام چه خیلی گفتم بختم آدم را عکا بگم ای تحت دیل کو مقصد برادر بگم وایز نش برادر آمدن نوید مثال پیش ای اوه که من مثال قطعیشون فیت کرده که بدم باید رفت اومد داشتم که پیش ای من برای قطعی نوید رفت اومدی سخت داشتم برای که من ریب در یکم کس نبودم پروست نوید که نویستگیم زنگ زدگی نه نویستگیم که اکا فیت کردنیم قطعی سیم ترک من ریب خوندم در ریب خوندم سیم ترک من خواستم قطعی نوید فیت کنم نویستم شه اکا قطعی فیت کردنیم گفت مایل بیا و چلیشش بریم فیت کنیم رفتیم استودیوی آیتیم با فکرم خوندیم وای نم خدای خوبیش نه نگاه که نه یکم گپ گفت نه نگفت نه گفت ولی با نه یکم چیز دیگه پروست هم آدم وقتی نموز خیلی خایب شد هم وقت خایبش بود اگر یاد داشته باشین اصلی کیفی خوندگی بود هم آدم ترکش میفورید مقصد عین هم ترکوی اوجش بده کارش پروست گفتم شه واقعا همونجا دوستی مو سخت شدگی بود مقصد من راستی رفتم خیلی خدمت شغل بود حال کرده بودم میسوسه بعدم وقتی که من قطعی 0 گرم باتل کردم او ایری 0 گرم را بعدی نمیدونم چی با
из-за того, что гуфтам ки оз мебинем чим-чи новинка маълум мешавад ки бисёри текстои навика ам хеле гуфтагем инам гап навика гуфтагем чим-чи новинка маълум мешавад ки бисёри текстои барои инам гап короче дар вақти Resprora? Resprora медонед чи гуфтагем? Гуфтагем ки короче чим-чи любой макон коре накунам ки бо марам парам аяк тагон гуфтагем мақсадак парам зиди ҳамада коре накунам ки парам аяк тагон ки и чиза ралик нормально қабул кардаг даже ам видео дарстай хали кардаген но навигам чиза қабул карда натонист в общем айрин олграммара баъди бо бромар баъди батл тапан як қадар одаме визив туда батл исурсу короче яъне нолграмма чи гапишда махунаш яъне фавика гуф братаная тра гуф майлш именно мегапиш ам қачи рохи когда меояд жуда мақсад братан меги додар меги акам меги салом алейк мекини маъмурам хе эҳтиром ма бо гуфтум ки ман тра брат баъди ам батл ма тра алишер медонам ты мара бародари тамом ты 0 грамм нести какой-то 0 грамм нести мара ты мара алишери мақсад бародари уам ам хе короче дӯсти сад фоиз буд яки гаш фавик мада бародарай неки мари қати батл накунаш ма ҳеҷ кай фавик батл кардания медонӣ ана интересно шуда ам ҷае ки бо меги фавик бародарай неки бо қати фавик батл мекунӣ ёки хай барои ки батли бастер 0 грамм акмини чи знаешь батл кадан мехоҳа ки неки батлам буроя агар бо қати фавикам буроя бой мета яъне тайёрӣ намебинам агар бинам бой мета чи ба ки хел гуфтеса чизе ки дошт гум кард бой тамом 2017 тамон рафт чизе ки дошт гум кард бой яъне пики 0 грамм 17 буд мумкин фаҳмо нашод райдер чи гуфтани райдер вроди мегум ки ман ягон претензия надорам мақсад касе мисол дастойниш медонам нигоҳ кар касе райдера дастойни медонам ман баробари ҳама одамо дастойниш медонам но ман хезе 20 нестам ки 2 ба 1 қабул кунам 6 ба 1 қабул кунам яъне кори хезе 20 нодуруст буд вақти 6 ба 1 қабул 100% ба фикри ман нодуруст хак намедонам рӯзи батл чӣ мешавад рейкл чи гуфтани нашуд ки батли карион ман нарафтам ака даже батла бахту тамошо накардам 7 ба 1 ки бира вақт таъриф мекунам даже ура тамошо накардам всё хай рӯзи мизи рептра даъват мекунем рӯзи якшанбе то рӯзи шанбе якшанбе ва дар ҳамунҷа ҳамаи мавзӯъро мерасем ай батлери сол сар карда то батли карлион 7 ба 1 амаш ва дар унҷа судяҳо меҳмонанд намояндаҳои ҳамун батлеро чи саволтай сарчи мухлис яъне фавик ҷода иштирок мекунад барои ки намоянда ва барои гап дора сиван иштирок мекунад барои гап дора ва бо агар ки биёи худта даъват кунем иштирок кунем баъд бо намояндаи рейкл ягон кас боша ки дар онҷа ягон претензия боша ӯ биёя ва ҳамин барномаи мизи репа барои чӣ кардем ки мухлис ай пашти парда ягон чиз хабардор нест ва нами батлери сол дар бисёр мегӯям доди худо хекат ҳамн мизи репта мехоҳем ҳамин чизҳоро нишон бидем ки ман чӣ фикр дорам нашод батло барои ки маҳқ надорам гап заданда мақсад шумо ҳамрӯз гап мезанед бале он ҳамрӯз инам чизе ки шумо ҳамунҷа ноақӣ дидаген ё ҳамрӯз чизое ки мақсад шумо неправильно даген аз тарафи судё ку шумо нам нагла дар рӯи судя ёра мегӯм ман он рӯз гуфтум шо ноақӣ вай репетитсия буд барои ки вероятность ҳаст ки агар ки бинем ки судёҳо дар сари қаршон ё ки ягон хел саросима шида баҳо мондагӣ бошанд вай судёҳо значит неправильно мақсад нигоҳ куда ка чихе ҷон мекани зур мезани як чида добиваться мекунӣ цел мемонӣ просто як каса қарш кунад прояти райбозӣ парона бикша карьерата да ва ин ҳамин чиз метавона вероятность боша ки дар полуфинал ҳамун се судяи ҳастанд определённый судёш набошад не набошад не ҳам коре ки нам батло дашид мақсад ман ки брида уҷа ки бойдод чӣ гап шид мисол ман намефураям каса ма хафа шава просто метавона ки ҳамин судиё бо ҳамин коре ки карданд такрор шавад бале ини профессионализм вақте ки судя эмоцияша хавида натонид дар вақти батл ин маъноиро дорад ки значит чӣ гапе метавона бишава ё ки симпатия дора определённый тарафда ва судя бояд холис боша яъне чизеро дид ҳамонро бигапа мисли мара имрӯз хати биаҷи батл як видео кардем ва дар онҷа мара пресид ки рейкл брид ё ки карлион бархудо 6 минути батла тамошо кардагием дар 6 минут чӣ ядагием определённый времяи версуси карлион дидум определённый времяи версуси рейкла дидум баъд битхонии карлион дидум битхонии рейкла мегӯм ки битхонии карлион ай рейкл дазур не ки версуси рейкл
примушество дошт назар ба версуси калиом ки ман 1 соат 6 минут шудагиам ва ман ҳозир наметавонам гуфтам ки бирӣ чико кард. Ман просто ҳамонҷо рафтам ки ҳамон ҷое ки ман мондам дар ҳамон ҷо инам хеле гап буд ва имина ҳамин чиза рӯзи якшанбе мизи ред мебурад ва бародаро ҳамашон метавонанд бинанд ки чӣ гапай дар батли сол чӣ гапай вообще дар батл ва дар репи тоҷик. Ах, батли кардион рекла тамошо накардам. Аксар чӣ гуфта наметавонам ки гуфтам братан мебурӣ ҷекпот меги мебурӣ? рӯзи мизи реп даъват мекунам брат биё ва раҳмат ки омадӣ раҳмат ки ҳами ҷои сеюми ночизи мо ҳам 300 сум чӣ накардӣ чӣ хел метиҳам брат қарздорӣ қарз ман метавонам ки мунисда ва мара гуфтам ки ту намеёӣ ки звер мара гуфтам як шума ген семҷо мегирӣ ман авра дар сторис гуфтам бародари хат задан дар бо имрӯз гуфт ки телефониш куне ки ҳамаш ма зан зам гуфтам кака кор кесам аз калатка кесам нохуна раҳмат бачаҳко барои дастгирӣ барои лайк монданатон барои ҳама тарафа дастгириётон миннатдорум ай ҳаматон зинда бошед насума гирифтам бачаҳко бародар вақтҳои хеле мақсад фикр накунед ки абра намегирам ман қарздорум қарз ман метавонам ана касое ки мехоҳанд ки лайк монан будуран ҷа регистратсия кунанд номер мепурсад код меоятон код бизанед регистратсия осон аст бародаро ва бихоҳед агар ки хитон пул кор кунед ай ҳами лайкҳои мондаатон ҳама да лайк монед касе ҳаст ҳама да лайк дизлайка ҳисоб намекунам бароям лайк монед хитон карочи бо соҳиби сум мешен ҳар ҳафта 500 400 300 200 сад чхеле реперу мегиранд шумо ҳам метавонед гирифта ҳама да лайк монед соҳиби сум бишен бародаро яъне шумо ҳам сумдор мешен мо ҳам сумдор мешен нафаро ки дар инҷа кор мекунанд ва ёрам сумдор мешан зинда бошен раҳмат барои дастгиритон